соли 2020 сол буд, 9 ноябр. Бароям даҳшаттарин рӯзе буд, ки ман аз модар ҷудо шудам. Модарам маро тарк карда. Ба ҳар боре ки фикр мекунам, вазнинтарин рӯз барои ман ҳамин рӯз аст. охирон сафаре ки ҳамун соли 2020 сол буд, ба хонаи бародарам рафтем, ба ноҳияи Ёвон. онҷо рости амаам зиндагӣ мекарданд. оли аксашон ҳаст, ки дар рӯи катиштаган иди қурбон буд. охирон сафари модарам ҳамун буд, ки якҷоя будем мо. ҳамчун ёдгорӣ барои ман он аксҳое ки ҳаст бо ҳам дорем, ҳамун ёдгорӣ барои ман аст. дигар ягон чӣ. бале, дар он вақте ки дар фейсбук буд, модар як ҳамкурсама дидам, чӣ қадар монандӣ ба модарам доштам, ҳатто ашк аз чашмонам ҷорӣ шуд. не, як хоҳиш ахшон то ҳол дар дилам мондагӣ. бароям хеле душворин, хеле душвор гуфтан. ҳамин мана як бор Самарқанду Бухоро бар. фақат мегуфтам мучаҷон, ҳамин коронавирус тамом шавад, нағз шавад, ман албатта шумоям мебарам. лекин афсӯс, ки ҳамин хоҳишашонро иҷро карда натонистам. агар дубора мешудам, мумкин ки ман намедонам ки мумкин ки ман ба замин меғалтидам, дар пеши пояшон аз поҳоашон буса мекардам. лекин афсӯс ки барнамегардам. чои шишташон, рахти хобашон, ҳар бор худам ҳамин аз дар ки дар омадам, ба рахти хоб худама мепартам, хаёл мекунам ки дар оғӯши модар хобам. дигар ҳеҷ чиз. аз пушти фарзандонам ҳама шояд сарзаниш мекарданд, ки ҷанг накун дар пешам. хай гап мезанам, ман дарди дилама то ҳола бо модар гап мезанам, лекин афсӯс ки аз он ҷо садо намебиёяд. хаёл мекунам хай каме ҳам бошад, дилама сабук мекунам, аз он ҷо мебуроям. дигар ҳамин қадар. бале, модарам ҳамеша мегуфтанд ки гапи кӯчаро ба хона набиёр, гапи хонаро ба кӯча набар. дар як ҷоям шиштӣ фақат гапи худатро гап зан, гапи касеро гап назан. фақат гапашон, насиҳаташон ҳамин буд. мехоҳам сахт ба оғӯшаш гирам. мехоҳам чӣ қадар гӯям ки модар ман дӯст медорам. ман бе модар бисёр танҳогӣ кашидам.